намедонам мисол аз бахилишон мекунанд ҳамин кора ё ки бисёрш дар бораи чи аст аққоратҳо ва бисёрш мегӯянд ки барои чи сурати главни да дигар видео да дигар ягонташ дурӯғ нестай просто шумо аҳамият наметен нодида оли видео 20 секунд нарафта шумо чӣ мегӯед видео дигар ба хотири видеои ман гуноҳ нагирен ва ман намехоҳам ки рӯи ман мисол шумо гуноҳ гиред ман намевардорам мисол аққоратҳои шуморо ва ман инро иҷозат намедиҳам барои ки ман намехоҳам ки шумо маро аққорат кунед барои ҳамин хатогӣ боша номерои ман дар рӯи экран мебирояд бугӯ акай наи чиз хатои манро ислоҳ мекунад бугӯ ки акай наи хатои бигиамира ислоҳ ки шири одам хӯрдагием ҳам ақл дорад ҳамватанони азиз шумо хоҳиши гузаштани границаро доред аммо намедонед ки бо кӣ равам ва ба боварӣ равам пас компанияи алиҷон яъне ширкати бениҳоят боваринок аст шумо метавонед аз ана ҳамин ширкат истифода баред ва шумо агар документ надошта бошед омада аз ҷои зистатон гирифта соҳу саломат ба хоси аллоҳ мебарад рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед аз номи канали ҳамнаво ба шумо кӯмак ҳам мекунанд ба шумо роҳи сафед хоҳонем салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз хуш омадед ба канали ҳамнаво бо шумо ҳастам Али Акбар дӯстони азиз рости гап имрӯз гуфтем ки ба ҳама диққат барои чӣ мегӯем имрӯз ман тасмим гирифтам ки рости гап бисёр наворҳое ки ман мепартоям баъзан вақт мешавад комментариёро якта мехонам ва баъзан мешавад аҳамият наметаҳам мебинед подписчикои ман чӣ қадар ки зиёд шидестай намедонам мисол аз бахилишон мекунанд ҳамин кора ё ки дар ҳақиқат амхели одамо ҳастанд ман фикр мекунам ки дар тоҷикои худмон ихели одам бисёр камай мисол ба ман фарқ надорад кадоме ки шумо дашном медиҳед дашном ба хитон меравад фикр накунед ки мисол мада гуфтесен ман мебинам мегӯям ки хай нобуд меравад вақтш мешавад метонам хонда комментариёро вақтш мешавад ки наметонам барои ҳамин бо мебинем ки бисёри подписчикои мада мисол номерои ман ҳаста имо кадоме ки дар набоша ина мебурад дар рӯи экран имои ман мегӯянд ки акаам хеле аққорат кардиям хай мегӯм майли аҳамият натераван охи бисёрш дар бораи чи аст аққоратҳо аҳамият додам ки вақте ки ман видео мекунам мебинам ки дар муддати кӯтоҳ просмотри зиёд мегирад ва бисёрш мегӯянд ки барои чи сурати главни да дигар видео да дигар ва вақте ки ман сурате ки дар главни видео мемонам ва описание ки менависам ҳамаш мисол ба ҳамн видео тааллуқ дорад яъне дахл дорад ягонташ дурӯғ нестай просто шумо аҳамият наметен нодида оли видео 20 секунд нарафта шумо чӣ мегӯед видео дигар називани дигар кимчи бародарони азиз камтар сабр кунем бо сабр ҳам видеоро монем бигзара 10 минут видеои ман хеле 20 минут 30 минут кам мешавад ва гуфтанӣ ҳастам ки ҳамун 10 минут вақтона ҷудо кунем баъд диққат гӯш кунем маъқул нашава хитона яъне ба хотири видеои ман гуноҳ нагирем ва ман намехоҳам ки рӯи ман мисол шумо гуноҳ гирем 10 минуттон бирава ҳамунҷа ҳамаша мебинем ку мувофиқ ҳастай ё ки нестай мисол як видео ман мегирам дар бораи муҳоҷирон гуфтем ки мо як консепт як нақшаи нав кардем ва дар он ҷо сурати политсия навистагиаст ва шумо мегӯед ки барои чӣ ҳамун суратам мондем ҳамун сурате ки мисол ман мондагим ба ҳамун видео мувофиқат дорад камтар вақтона ҷудо кунед ҳамунро тамошо кунед ҳамун сурат ба ҳамун видео мувофиқат аст яъне гуфтанӣ ҳастам ки шумо берунша нигоҳ накунед даруни видеоро тамошо кунед бо диққат маъқул нашид баъд дислайк мон бубиро бира мисол ай пишти ман намехоҳам ки шумо гуноҳ бигирем барое ки шумо аққорат кунед шумо гуноҳ мегиред ман не ва ҳар чизе ки мекунем ҳамун сарлавҳаш қати сураташ мисол мувофиқат аст аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин кортона накунед биёед якдигарро наранҷонем барои як чи ним чи дили якдигарро нашканем чунки оли дар оянда нақшаҳои зиёд дорем ва гуфтанӣ ҳастам ки ман намевардорам мисол аққоратҳои шуморо як дача мебинам мегӯям хай майли аҳамият наметам барои ман намехоҳам ки дар комментариҳои видеои ман аққорат шавад то ҳамин вақта набуд ва медонам ки ҳамира кӣ мекунад бахило мекунанд ки мисол бубинанд ки ҳамира аққорат кардистем бе ман аққорат кунам мегам мегзара мерава ва ман инро иҷозат намедиҳам барои ки ман намехоҳам ки шумо маро аққорат кунед ва ман ҳам ба ҳамин ютуб мондагӣ нестам худованд ризқу рӯза мета дар ҳар куҷое бошем
гапҳо бисёрай ва намехоҳам ки мисли дигарон даҳанма вайрон кунам, барое ки тарбияи ман иҷозат наметаҳад ин кор дам. ҳақорат мекунем кадоми каданияи рава бикунад дигар, не ки ман намекунам ва ман иҷозат наметаҳам ки маро ҳақорат кунад. барои ҳамин хатоӣ боша номерои ман дар рӯи экран мебирояд, бугӯ акай наи чиз хатои манро ислоҳ мекунам. бугӯ ки акай наи хатои бигамра ислоҳ ки шири одам хӯрдагием, ҳам ақл дорад, даро мегирем алиш мекунем. мегӯм ки ба ютуб мондагӣ нестем. ба ҳамин хотир эҳтиромона хоҳиш мешавад ки чизе ки диден дар имои ма бинависен, ҳатман суҳбат мекунем, вохӯрӣ мекунем, мешинем. дар оянда ман гуфтам ки то исон рафтам ба наздикӣ мерам худохват, тамоми шаҳру ноёб мерам. инҳо барои чи аст? Барои подписчиком. ва ман мехоҳам ки подписчикои ман даҳаншон вайрон набошад. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳар куҷое ки бошем дуогӯи якдигар бошем, на ин ки даштнамои қабеҳ кардем ва мо ҳам дуогӯи якдигарем. худованд нигаҳбонтон бошад. дар Тоҷикистон дар куҷое ки бошем иншоаллоҳ боз як вохӯрӣ мешавад, мешинем, чой мехӯрем, тарбуз мехӯрем, чизе ки шавад. хулоси гап, худатонро нағз нигоҳ кунед, худатонро эҳтиёт кунед, ҳар куҷое бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. дуогӯем дил нияти нек қатъӣ тамошо кунеду ҳаловат барен ва бо дил нияти нек дуогӯи якдигар бошем. худованд нигаҳбонтон бошад. ёд кардам очаҷон хонаву айвони тра, нони гарму шакарови лаби чагдони тра, шиштанои лаби боб дидаи пазмони тра, хандаҳои шакарину лаби хандони тра, дар дили боғи падар ҷилваву ҷавлони тра. очаҷон фаҳмидам навғами ҳиҷрони тра. очаҷон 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 ҷон очаҷон. очаҷон гардиши чарх гардиши остини ту буд, дидани давр баду чашми ҷаҳонбини ту буд. ҳама оизи азал бастаи оини ту буд, хати раҳвори ҷаҳон раҳзи хати чини ту буд. садбаҳор гулзадаи куртаи нақшини ту буд, чу чаканвори ту гулдӯзи болини ту буди. очаҷон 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 ҷон очаҷон. очаҷон кайзани ҳамсоя ба певоз ояд, кай шавад бачаи ту пеши ту дар тоз ояд. бо ҳама пову сари луч ба сарноз ояд, бори дигар ба баррат кӯдаки ҳамроз ояд. чахчӯби ту ба чархидани пурсоз ояд, чахчӯби ту
به چرخیدنی پرساز آید چرخدگی تو پر از مسکه و دور باز آید آچه جان ای آچه جان آچه جان ای آچه جان آچه جان ای آچه جان ای آچه جان جان آچه جان канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.